ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома конститутсия ҳуҷҷати арзишманди ояндасози миллат, он василаи пайванд ва муносибат бо ҷомеаи ҷаҳонӣ аст. озмуни ҷумҳуриявии ил фуруғи маърифат, беҳтаринҳо муайян шуданд. тоҷикистон дар феҳристи беҳтарин кишварҳои сайёҳӣ. меҳвари пешрафт ободии ҳар гӯшаи ватан аст. ҷабҳаи бузурги созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар. сух сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ, заминаи рӯзгори обод барои ҳар як оила. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. қабули конститутсия ҳамчун ҳуҷҷати сарнавиштсоз дар инкишофи давлатдории навини тоҷикистон марҳилаи нави таърихиро оғоз бахшида боиси дигаргуниҳои куллӣ дар ҳаёти сиёсии ҷомеаи мо гардид. маҳз бо шарофати конститутсия рукунҳои давлатдорӣ, низоми ҳуқуқии кишвар ва волояти қонуну тартиботи ҳуқуқӣ пойдор гардида тоҷикистон ба роҳи рушди устувор қадамҳои боэътимод гузошт. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. конститутсияи тоҷикистон ба сифати қонуни асосии заминаҳои ҳуқуқии давлат, дахлнопазир ва якпорчагии мамлакат, манфиатҳои миллӣ, ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷӣ ва асосҳои иқтисодию иҷтимоии ҷомеаи тоҷикистонро муайян намуд. дар конститутсияи ҷумҳурӣ мавқеи асосиро ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ташкил медиҳанд. 34 моддаи он ва ё аз 3/1 ҳиссаи конститутсия ба ин мавзӯъ бахшида шудаанд. махсусан пас аз тағйиру иловаҳое ки 26 сентябри соли 1999, 22 июни соли 2003 ва соли 2016 тариқи райпурсии умумии халқӣ ба конститутсия ворид гардиданд, он такмил ёфт ва пурратар гашт. баъди ба дастар овардани истиқлолияти давлатӣ дар тоҷикистон масъалаи қабул кардани конститутсияи нави давлат ба миён омад ва роҳбари давлат, раиси он вақтаи шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар муроҷиатномаи таърихии худ аз 12 декабри соли 1992 ба мардуми тоҷикистон таъкид доштанд ки моро зарур аст ки асосҳои қонунро нав намоем ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ созем ва аввалин маротиба идеяи ғояи қабул кардани қонуни нав, яъне қонуни асосии нав ба миён омад. дери нагузашта 3 сентябри соли 1993 роҳбари давлати мо дар иҷлоси 48-уми созмони милали муттаҳид баромад карданд ва ба ҷаҳониён маълумот доданд ки дар тоҷикистон лоиҳаи нави конститутсия омода шуда истодааст ва яке аз масъалаҳои асосие ки бояд дар конститутсия ифода гардад, ин таъмини ҳуқуқи инсон ба ҳисоб меравад. тавре пешвои миллат таъкид намуданд, ин санади таърихӣ ва сарнавиштсоз барои гузоштани асосҳои аркони давлатдории навини тоҷикон ноил гардидан ба сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, дастовардҳои бузурги сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ, рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ташаккули озодонаи шахс заминаи мустаҳкам ва боэътимоди ҳуқуқӣ фароҳам овард. ин санади олии ҳуқуқи истиқлолияти давлатии тоҷикистонро таҳким бахшида, асосҳои сиёсиву ҳуқуқӣ ва самтҳои умдаи пешрафти ҷомеаро ба меъёрҳои эътирофшудаи ҷаҳони муосир мутобиқ гардонид. дар конститутсияи амалкунандаи ҷумҳурияи тоҷикистон тамоми меъёрҳои демократӣ, нишонаҳои давлати ҳуқуқӣ ва арзиши олӣ доштани ҳуқуқ, озодӣ ва манфиатҳои инсону шаҳрванд таҷассум ёфтаанд ки ҳангоми омӯзиш аз ҷониби зиёда аз 8 давлати мутараққии ҷаҳон ин қонуни асосии давлат ба ҳайси демократитарин конститутсия эътироф гардид. конститутсия ин натиҷаи тафаккури ниёгони мо аст, ҷидду ҷаҳди таҷрибаи давлатдории халқи мо аст ки маҳз ҳамин таҷрибаи бои давлатдории мо имконият дорад ки мо ба худ конститутсия қабул кунем ва бори нахуст эълон кардем ба ҷаҳониён ки тоҷикистон ин давлати иҷтимоӣ, ҳуқуқбунёд, демократӣ ва
давлати дунявӣ аст. ин ҳам хеле муҳим аст, барои ки дар конститутсияи қаблӣ ин гуна аломат, ин гуна хусусиятро мо умуман қайд накарда будем. таъмини соҳибихтиёрӣ, тамомияти арзӣ ва истиқлолият дар Конститутсия вазифаи асосии давлат эълон шуда, дар айни замон ба хотири ҳимояи ин арзишҳои конститутсионӣ ва ташаккули муназзаму мӯътадили давлати навини тоҷикон, тағйирнопазир будани шакли идораи мамлакат, тамомияти арзӣ, моҳияти демократӣ, ҳуқуқбунёдӣ, дунявӣ ва иҷтимоии давлат аз ҷумлаи мақсадҳои бунёдии Конститутсия эътироф гардид. имрӯз дар театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷоизасупории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор шуд. аз ҷараёни баргузории озмун Ҳикматулло Назарзода гузориш медиҳад. нисбат ба солҳои қаблӣ зиёд шудани касалии сиҳрони чоло, заруратро барои ихтирои ваксина аз хайлҳои маҳаллӣ ба миён оварда, ба Қосим Тоҳирзода мудири озмоишгоҳи паррандапарварии Институти масоили амнияти биологӣ ва биотехнология Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон муяссар гардид, ки дар ин самт навоварӣ намояд. инак ваксинаи ихтиронамудаи он баъд аз хулосаи ниҳоӣ дар номинатсияи ихтирокорӣ ва навоварӣ сазовори ҷойи аввал ба Қосим Тоҳирзода бо диплом ва 70 000 сомонии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат сазовор гардид. ман Тоҳирзода Абдухосим Абдукарим, ходими илмии Институти масоили амнияти биологӣ ва биотехнологияи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон. мо аз рӯи ихтироот ваксинаи консентрасиякардашудаи гидроксиалюмини бар зидди бемории сиҳром иштирок варзидам ва бемории сиҳром бемории шадиди сироякунандаи чорҳои хурди шохдор ва чорҳои калони шохдор низ мебошад ва бисёри хоҷагиҳо аз бемории сиҳром яъне азият мекашиданд ва хушбахтона мо аз штаммҳои маҳаллии худмон низ дар бахши истеҳсоли ваксина низ сайёр кардем, пешниҳоди хоҷагоҳи чорҳодорӣ низ кардаем. имрӯз дар театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷамъбастӣ ва ҷоизасупории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор гардид. раиси комиссияи озмун муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ зимни сухани ифтитоҳӣ иштирокчиёнро бо анҷоми бо муваффақияти озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, табрик намуданд. таъкид гардид, ки ин иқдоми арзандаи пешвои миллат ба мактаби воқеии ҳавасмандгардонии ҷавонон ба омӯзиш, ҷустуҷӯ, эҷод ва таҳкими илмҳои дақиқ табдил ёфтааст. ман Юсупов Меҳрубон, хонандаи синфи 11-уми муассисаи давлатии таълимии Литсеи президентӣ барои хонандагони болохати Тоҷикистон, миннатдорои худо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар номинатсияи математика сазовори ҷойи якум шудам. ман ваъда медиҳам, ки бо дониш, меҳнат, садоқат ва масъулияти ҷавонмардона саҳми худро ба пешрафти Тоҷикистони азиз мегузорам ва ҳамеша дар зери парчами фахрбарои ватан бо ифтихор зиндагӣ мекунам. ман Содиқова Хоҷарои, хонандаи синфи 11-и мактаби назди Сароясати маорифи шаҳри Душанбе, дар даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат сазовори ҷойи сеюм гардидам. пештар низ дар олимпиадаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ҷойҳои аввалро соҳиб шуда будам. аз пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба мо чунин имкониятҳои арзандаро фароҳам оварданд, хеле миннатдор ҳастам. даври ниҳоии озмун нишон дод, ки баргузории чунин чорабинҳо ва таҳкими иқтидори зеҳнӣ дар байни наврасону ҷавонон, ҳавасмандсозии омӯзгорон ва волидон, боло бурдани мақому нуфузи илму дониш дар ҷомеа ва дарёфти ҷавонони боистеъдод мусоидат мекунад. ман Раимов Муҳаммадбасир, хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 89 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе мебошам. ман аввалин бор дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат иштирок карда сазовори ҷойи аввал шудам. арзи сипос ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, ки барои мо ҷавонони қадар шароитҳои хубро муҳайё карданд. 5 сол аст ки шогирдҳоямро бар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат омода менамоям. хушбахтона дар соли хониши 2025-2026 3 нафар шогирдам дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат ширкат варзида ба Юсупов Меҳрубон шогирдам аз Литсеи президентӣ аз номинатсияи математика типи нав иштирок карда сазовори ҷойи аввал гашт.
дар натиҷаи ҷанбасти умумӣ шаҳри душанбе бо ба даст овардани 86 ҷой мақоми аввалро ишғол намуд. Вилояти Суғд бо 35 ҷой дар ҷои дуюм, вилояти Хатлон бо 20 ҷой дар ҷои сеюм қарор гирифтанд. Шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ бо 11 ҷой дар ҷои чорум ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо 4 ҷой дар ҷои панҷум ҷойгир шуданд. امروز حسینов شاهرخ از نامیناسیای ماتماتیکا جای یکم رو سزاوار گردید. ما از خرسندی از شادی و فرح با احساسات داده شده برای شاگرد در آینده برای کاری نامزدی برای کاری دکتری برای موفقیت بخواهم. дар маросими ҷанбастӣ ба ғолибони озмун дар номинатсияҳои гуногун ҷойҳои якум, дуюм, сеюм супорида шуда онҳо бо дипломҳо, борномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравии Қумитаи тадорукот қадрдонӣ гардиданд. нашрияи ҷаҳонии пешқадами сайёҳӣ Lonely Planet тоҷикистонро дар феҳристи 25 таҷрибаи беҳтарини сайёҳӣ дар соли 2026 ворид кард. Кишвари мо ҳамчун як манзили илҳомбахш барои роҳпаймоӣ ва сайёҳат дар муҳити кӯҳсор таъриф шудааст. бояд таъкид намоем ки ин маҷалла дар соли 2026 аз байни давлатҳои осиёи марказӣ ва иттиҳоди давлатҳои мустақил ягона ҷумҳурии тоҷикистонро эътироф кардааст. ин дастоварди бузург натиҷаи кӯшишҳои ҳамарӯзаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди инфраструктури сайёҳӣ, ҳифзи мероси фарҳангӣ ва татбиқи сиёсати рушди устувор мебошад. тоҷикистон акнун дар миёни самтҳои ҷолиби сайёҳӣ дар ҷаҳон қарор дорад ва барои сайёҳон таҷрибаи нотакрор ва фаромӯшнашаванда пешкаш мекунад. ҷаҳонгир Сафарализода шарҳи бештар медиҳад. тоҷикистон ганҷинаи дурахшони шарқ. من تاجیکستان دوست می‌دارم. тоҷикистон бо табиати зебову нотакрор, обҳои софу зулол, таъриху фарҳанги бостон ва мардуми меҳмоннавозаш қалби даҳо ҳазор сайёҳони хориҷиро тасхир намудааст. ин аст ки ҳамасола даҳо ҳазор нафар сайёҳони хориҷӣ ба тамошои манзараҳои дилфиреби табиати тоҷикистон, хоса кӯҳҳои сарбаъфлоқу беназири он ташриф меоранд. айни замон тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ чун кишвари ҷолибтарини сайёҳӣ муаррифӣ шудааст. дар бахши зери номи Hike and Wild Camping in Tajikistan нашрияи Lonely Planet ба сайёҳон тавсия медиҳад ки аз манзараҳои боҳашамати кӯҳӣ, табиати софу беғубор ва меҳмоннавозии истиқоматкунандагони маҳаллӣ ки сайёҳати онҳоро дар Тоҷикистон ба як сайёҳати воқеан ҳаяҷонбахш табдил медиҳад, баҳра баранд. маҷаллаи солонаи Best in Travel аз ҷониби Lonely Planet яке аз манбаъҳои бонуфузтарин дар соҳаи сайёҳии байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. он аз ҷониби дастаи таҳриргарон, коршиносон ва сайёҳони таҷрибадор таҳия гардида беҳтарин самтҳо ва таҷрибаҳои беназирро аз саросари ҷаҳон интихоб мекунанд. ин нишондиҳанда ҳузур ва нуфузи васеъ онро дар соҳаи рӯзноманигории сайёҳӣ таъкид менамояд. боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо кишвари азизи мо аз ҷониби нашрияҳои ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ дар саҳифаҳои асосӣ қарор мегирад ва нашрияи ҷаҳонӣ пешқадами сайёҳӣ Lonely Planet Тоҷикистонро дар феҳристи 25 таҷрибаи беҳтарини сайёҳӣ дар солҳои 2026 ворид намуд ва кишвари моро ҳамчун яке аз самтҳои илҳомбахш барои сайёҳат дар муҳити кӯҳсор пазируфт. ворид шудани кишвари азизи мо ба феҳристи 25 таҷрибаи фаромӯшнашавандаи сайёҳӣ далели он аст ки тоҷикистони азиз дар асл кишваре аст ки дорои захираҳои бои таърихиву фарҳангӣ аст ва боиси ифтихори тамоми тоҷику тоҷикистониён аст.
саҳифаи марбут ба тоҷикистон инчунин тавассути порталҳои байналмилалӣ аз ҷумла CNN ба таври васеъ нашр шуд ки таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба иқтидори сайёҳии кишвар ҷалб мекунад. ворид шудани тоҷикистон ба феҳристи 25 таҷрибаи фаромӯшнашавандаи сайёҳии соли 2026 далели эътирофи мансубияти нотакрор ба захираҳои табиӣ ва фарҳангии кишвар аст ва собит месозад ки тоҷикистон ҳамчун самти ояндадор барои сайёҳии байналмилалӣ дар ҳоли рушд қарор дорад. ин дастоварди муҳим на танҳо ба сарватҳои табиӣ ва меҳмоннавозии мардуми тоҷик равона аст, балки ба кӯшишҳои давлат низ ки дар рушди инфраструктураи сайёҳӣ, ҳимояи мероси фарҳангӣ ва рушди устувори соҳа равона шудаанд арҷ мегузорад. эътирофи байналмилалӣ аз ҷониби Lovely Planet ва гузоришҳои васеъ дар расонаҳои пешрафта ба таҳкими нуфузи Тоҷикистон ҳамчун самти бехатар ва муҷозиби сайёҳон дар саросари ҷаҳон мусоидат менамоянд. дар шаҳри Сарафшан ба рушди корхонаҳои нави саноатӣ ва таъсиси ҷойҳои кори доимӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар ҳамин замина корҳои сохтмон ва таҷдиди иншооти соҳаи маориф ва тандурустӣ бо суръат идома доранд ки дар натиҷа сокинон аз беҳбуди инфрасохтор ва афзоиши имкониятҳои корӣ манфиат хоҳанд дид. гузориши ҳамкоронамон. имрӯзҳо дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи шаҳри Саравшани Кӯҳандиёр ба ифтихори ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иншооти нав бунёд ва мавриди истифодаи умум қарор дода мешаванд ки ин ба рушди тамоми ҷабҳаи фаъолияти рӯзмарра ва беҳтар шудани вазъи некуаҳволии сокинони меҳнатқарин мусоидат менамояд. феълан дар корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Нур дар раванди идомаи корҳои сохтмону пардозгарӣ ҳамзамон омодасозии ҷойҳои нави корӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. иншооти соҳаи саноатӣ аз 4 бино иборат буда, алҳол мутахассисон ба васлу насби таҷҳизоту дастгоҳҳои ҷадид машғуланд. дар назар аст ки корхонаи нави саноатӣ рӯзҳои наздик бо бренди Орвига истеҳсоли телевизорҳои рангаи муосир, асбобҳои барқӣ, рӯзгор ва таҷҳизоти техникиро ба роҳ мемонад. илова бар ин, баъди ба истифода додани коргоҳи саноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Нур, зиёда аз 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Асри Обод ки ба истеҳсоли асбобҳои рӯзгор ва васлу насби мебелҳо машғул ҳастанд, азм доранд пас аз беҳтар гардидани вазъи иқтисодӣ ва фоидаи софи ба дастомада ҳудуди коргоҳро васеъ намуда, истеҳсоли номгӯи маҳсулотро аз 30 ба 60 адад расонанд. иншооти нави аз 3 ошона иборат буда, пас аз ба истифода додан теъдоди кормандон ва ҳаҷму намуди маҳсулоти истеҳсолшаванда низ зиёд мешавад. боиси зикри хос аст ки дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хавотоғ истеҳсоли оби шифобахш ба роҳ монда шудааст. корхонаи нави саноатӣ дар ҳоли таъмиру таҷдид қарор дошта, пас аз ифтитоҳ иқтидори истеҳсолаш ба 15 000 литр расонида, боз 10 нафар сокини бешуғли шаҳри Саравшан соҳиби ҷои кори доимӣ ва маоши хуб мешаванд. тазаккур бояд дод ки сокинони шаҳру деҳоти Саравшани Кӯҳандиёр дар баробари таваҷҷӯҳ ба таъсиси корхонаву коргоҳҳои хурду бузурги саноатӣ, инчунин ба рушди инфрасохтори маҳаллӣ ва бунёди иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ диққати аввалин дараҷа зоҳир менамоянд. дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат, ҳоло дар шаҳру деҳот сохтмони якчанд муассисаҳои томактабӣ идома доранд ки яке аз онҳо кӯдакистони дар деҳаи якатоли ҷамъияти деҳоти Сабристон бунёдшаванда ба ҳисоб меравад. иншооти соҳаи маориф таҳти сарварии соҳибкор Қаюм Шарифов амалӣ шуда, барои 150 нафар дустуриякон шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам сохта мешавад. дар ин росто бо саҳми соҳибкорони ватандӯст, бунёди нави иншооти соҳаи тандурустӣ бо номи Маркази ташхисию табобатии Салоҳиддин аз рушди бонизоми бахши хусусӣ ва истифодаи роҳу усулҳои нави табобат гувоҳӣ медиҳад. иншооти соҳаи тандурустӣ аз 5 ошонаи кушоду барҳаво иборат буда, феълан авҷи корҳои сохтмонӣ дар чандин иншооти ҷашнӣ, аз ҷумла 20 иншооти гуногуни таълимӣ барои 16 000 ҷойи нишаст ва 15 иншооти баландошонаи истиқоматӣ идомаи ибратбахш дорад. Фирдавс Умарзода, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Саравшан, Ахбор. дар давоми 4 соли охир ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Варзоб зиёда аз 100 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор дода шуд. ҳоло дар деҳаҳои дурдасти ноҳия корҳои сохтмонӣ дар чанд иншоот идома дорад ки дар иҷрои корҳои ободонӣ саҳми сокинон назаррас мебошад. гузориш дар ин хусус. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб, саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша, ҳоло корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 50 иншооти таъиноти гуногун идома дорад.
бунёди мактаби нав дар деҳаи шодоб ва таъмини он бо таҷҳизоти муосири таълимӣ мушкилоти норасоии ҷойи нишаст ва дур будани масофаи мактаб аз аҳолиро бартараф месозад. барои таълиму тарбияи хонандагон шароити мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. бинои нав бо таҷҳизотҳои зарурӣ ва аёниятҳои дарсӣ пурра таъмин карда мешавад. мувофиқи нақша бинои мактаб дуошона сохта шуда аз 16 синфхона иборат мебошад ва барои 1000 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. то ин вақт бо ҷалби коргарони маҳаллӣ корҳо дар ошёнаи якуми иншоот ба анҷом расида рӯзҳои наздик пас аз хобондани маҳсулоти тайёри оҳану бетонӣ корҳо дар ошёнаи дуюм оғоз мегардад. дар бунёди бинои нави мактаб саҳми ташкилоти ибтидоии ҳизбӣ ва соҳибкорону сокинони деҳаи шодоби деҳоти Чорбоғ назаррас мебошад. хурсандии мо мардум ҳадду канор надорад. ба он хотире ки тӯли чандин солҳо буд ки фарзандои мо дар як шароити номусоид дарс мехонданд, таълим мегирифтанд. мана мактаби мо аз соли 70 сол сохта ба истифода дода шуда буд. бо дастгириҳои соҳибкорони маҳалла, фарзандои ба номуси маҳаллаи Шодоб мактаби навзамонавӣ дошёна сохта то 35-солагии ҷашни истиқлолият ба истифода дода мешавад. дар деҳаи шодоби ноҳияи Варзоб ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳу пул ва дигар иншооти маишиву хизматрасонӣ бунёду навсозӣ шуданд ки ин тадбир ба беҳшавии сатҳи зиндагии мардум замина гузошт. дар ноҳияи Нуробод мактаб интернети ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим бунёд карда мешавад. ин иншоот бо мақсади фароҳам овардани шароити таълимӣ ва иҷтимоии муносиб барои кӯдакон сохта мешавад. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш омода карданд. бинои мактаб интернети ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим дар ноҳияи Нуробод дар партави дастур ва ғамхориҳои башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шуда истодааст. зеро бо кӯчонидани маркази маъмурӣ аз минтақаи зеробмонии нерӯгоҳи барқии обии Роғун зарурати сохтмони бинои таълимӣ ва дигар иншооти ёрирасон дар шаҳраки Дарбанд пеш омад то барои хонандагон шароити таҳсил ва зисти замонавӣ фароҳам оварда шавад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёди бинои таълимӣ ва хобгоҳро пешбинӣ намуданд то иншооти таълимӣ аз рӯи нақшаи фармоишгар дар муддати 2 сол бо сифати баланд ба истифода дода шавад. аз рӯи лоиҳаи сохтмонӣ бинои таълимии мактаб интернети ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятими ноҳияи Нуробод аз 4 ошона ва синфхонаҳои кушоду барҳаво бунёд мешаванд. иншооти муҳими таълимӣ бо тарҳи муосири сохтмонӣ дар маҳаллаи 7 шаҳраки Дарбанд барои хонандагон бунёд гардида истодааст. дар бинои 4-ошонаи таълимӣ синфхонаҳои муосир, озмоишгоҳҳои фаннӣ, китобхона, толори варзишӣ ва утоқҳои ёрирасон пешбинӣ шудааст то барои таҳсили хонандагони ин макони меҳру шафқат тамоми шароитҳои таҳсил пурра муҳайё карда шавад. ҳамзамон дар шафати бинои таълимӣ сохтмони бинои 3-ошонаи хобгоҳ барои 150 кат ҷараён дорад то хонандагони мактаб интернети ҷумҳуриявӣ дар оянда бо ҷойи хоб ва дигар шароитҳои зист таъмин карда шаванд. корҳои сохтмонӣ дар бинои таълимӣ ва хобгоҳ аз рӯи нақша ҷараён дошта аз шаҳри Душанбе ва дигар корхонаҳои саноатӣ тамоми масолеи сохтмонӣ оварда шудааст то дар рафти корҳои сохтмонӣ ягон мушкилот эҷод нашавад. ин аст ки мутахассисону коргарон баҳри он ҷиддуҷаҳд доранд ки сифати корҳои сохтмонӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад то иншооти ҳаётан муҳими иҷтимоӣ дар муҳлати пешбинишуда мавриди истифода қарор гирад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод.
муждаи зафар дар ноҳияи спитамени вилояти суғд дурнамои истеҳсоли пахта иҷро гардид. ҳосили ҷамъоваришуда 14305 тоннаро ташкил медиҳад. ҳарчанд дар ноҳия дурнамои истеҳсоли пахта иҷро шуда бошад ҳам, аммо ҳосил дар саҳро фаровон аст ва ҷамъоварии он бо маром идома дорад. маълумоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор. дар вилояти суғд кишоварзони ноҳияи спитамен аввалин шуда нақшаи чиниши пахтаро дар соли равон иҷро намуданд. дар ноҳия то 1 ноябри соли ҷорӣ бо ҷамъоварии 14305 тонна ҳосил нақшаи истеҳсолӣ 111% таъмин гардид. ҳарчанд дурнамои истеҳсолӣ таъмин шуда бошад, аммо то ба ҳол ҳосил фаровон буда, азми хоҷагидорон ҳам ба он равона шудааст ки дар рӯзҳои наздик пахтаи дар саҳро буда пурраю беталаф ҷамъоварӣ карда шавад. таъкид кардан ба маврид аст ки кишоварзони ноҳияи спитамен дар парвариш ва истеҳсоли пахта маҳорати баланд дошта, ҳамасола бо истифода аз иқтидору имконияти мавҷуда майдони кишти ин навъи зироати техникиро зиёд мекунанд. хоҷагидорон иброз доштанд ки баланд гардидани ҳосили пахта аз машварату маслиҳати олимону мутахассисони соҳа, инчунин дастрасӣ ба тухмиҳои аълосифат ва сари вақт гузаронидани коркарду корҳои агротехникӣ вобаста мебошад. имсол дар ноҳияи спитамен 5892 гектар пахта карда шуд. дурнамаи соли пахта 14291 тонна буд, то имрӯз 14305 тонна шуд. мо ҷамъовари пахтаро 101% иҷро кардем. будан хоҷагиҳое ки аз ҳар як гектар то 60 сентинери пахта ҷамъоварӣ карданд. дар вилояти суғд се ноҳияи дигар Ашт, Ҷаббор Расулов ва Масчоҳ низ рӯзҳои наздик аз иҷрои дурнамои пахта мужда медиҳанд. дар вилоят нақшаи истеҳсоли пахта барои соли равон 131 000 тонна муайян шуда, хоҷагидорон то 1 ноябр 105530 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намуданд ки 84% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. чун анъана дар маркази маъмурии вилоят шаҳри хуҷанд бо ҳузури фаъолон, роҳбарону кормандони ташкилоту муассисаҳои соҳаи кишоварзӣ ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар он аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ба ғолибони даври сеюми мусобиқаи меҳнатӣ дар мавсими имсолаи ҷамъоварии пахта тӯҳфаҳои пулию молӣ тақдим карда шуд. ҳамин тавр раёсати кишоварзии ноҳияи спитамен ба муносибати муждаи зафар ё худ иҷрои дурнамои истеҳсоли пахта соҳиби мукофоти пулӣ ва 1 адад автомашинаи сабукрав гардид. дар 20 рӯзаи сеюми пахтачинӣ кишоварзони ноҳияи Ашт бо ҷамъоварии 12699 тонна ҳосил ки ин нишондиҳанда иҷрои 91.7% нақшаро ташкил медиҳад, ҷои дуюмро соҳиб шуданд. дар байни ҷамоати шаҳраку деҳот бошад, деҳоти хуррамзамини ноҳияи спитамен дар мақоми аввал қарор дорад. беҳтарин чинакчиёни 7 шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилоят ҳам бо мукофоту тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. огоҳӣ барои сокинон. طبق اطلاع агентии обу ҳавошиносии кишвар аз даҳаи аввали моҳи ноябр дар ҷумҳурӣ ифлосшавии ҳаво афзоиш меёбад. ин ҳолат махсусан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе эҳсос мешавад. ба шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки дар ин рӯзҳо аз сайру-гашти тӯлонӣ дар кӯчаҳо ва хиёбонҳо, хусусан назди роҳҳои сернақлиёт худдорӣ намоянд. тафсилоти бештар дар гузориши Мансури Ҷалол. ба гуфтаи мутахассисон, баландшавии сатҳи ифлосшавии ҳавои атмосферӣ дар шаҳрҳо ва ноҳияҳои кишвар бештар ба омилҳои метеорологӣ вобаста аст. тибқи пешгӯии агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ, дар рӯзҳои наздик ҳарорати ҳаво аз 8 то 13 дараҷа паст шуда, боридани борон ва барф дар назар дошта мешавад. аз 1 ноябр сар карда то 5 ноябр дар ҷумҳурӣ якбора дохилшавии ҳавои сард мушоҳида хоҳад шуд ва имрӯз аллакай ба ҷумҳурии мо чанд ғубори зиёд дар минтақаҳои ҷанубӣ ва тобеи марказ ворид гардид ва эҳтимол аст ки то рӯзҳои наздик чунин чанд ғубор дар қисми зиёди минтақаҳои вилояти Хатлон боқӣ хоҳад монд, вале дар тобеи марказ ва қисми зиёди минтақаҳои вилояти суғд
بردن باران‌های کوتاه‌مدت در بعضی ناحیه‌ها حتی با رعد و برق مشاهده خواهد شد و اینچنین شدت گرفتن بارشات در تابع مرکز در شهر دوشنبه و در یک قطار دامنکوهای ولایت ختلان از احتمال دور نیست و حتی بردن بارشات در قسمت‌های غربی ولایت بدخشان و حتی با برق گذشتن بارشات در روزهای نزدیک اساساً چنین وضع بارشات با برق گذشتن اون روزهای چهارم پنجم در بخش از منطقه‌ها پیشگویی کرده می‌شود. در بلندکوه‌ها اساساً هوا سرد است و بردن برف‌های نم قدر شدتناک پیشگویی می‌شود. با فرا رسیدن هوای سرد از مسئولین و ساکنان کشور طلب کرده می‌شود که برای پس سر کردن این دوره با مسئولیت جدی آمادگی بینند. کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان از شهروندان دعوت می‌کند که قاعده‌های عادی‌ترین بخطری شخصی را قطعاً رعایت نمایند. از همه ساکنان و مهمانان جمهوری خواهش کرده می‌شود که در این روزها به ضرورت از خانه نبرایند و چاره‌های طبی را نیز رعایت کنند و همچنین از شهرهای کوهی و منطقه‌هایی که در حدود جمهوری هستند خودداری نموده به ضرورت حرکت به این شهرها یعنی که خودداری نمایند. سردی ناگهانی کشاورزان جمهوری را نیز غیر انتظار گرفت. در بعض شهر و ناحیه‌ها حاصل زراعت‌ها از جمله پخته، شاله، کارتوشکا و دیگر محصولات کشاورزی هنوز در زمین باقی مانده است. با گفته متخصصان برای پیشگیری از تلفیابی حاصل باید تدبیرهای فوری اندیشیده شوند. تغییریابی باد هوا سنه 4 و 5 در نظر داشته شده است. ما از کشاورزان دعوت به عمل می‌آوریم، تاکید می‌نماییم که با استفاده از همه قوای کاری یعنی زیاد نمودن چینکچیان یعنی حاصل پخته در صحرا بوده را جمع آوری نمایند هر چیز زودتر. یعنی تا امروز 357,000 تن پخته جمع آوری گردیده است و حاصل جمع آوری نشده در صحرا خیلی زیاد است و با زیاد نمودن شماره چینکچیان تشکیل کردن هشتاری دست جمعانه ما می‌توانیم حاصل در صحرا بوده را جمع آوری نماییم. در برابر این خواجگی‌های کشاورزی حاصل را از کش تکراری جمع آوری کردن و شاله درویده شده و کوفته نشده این روز در صحرا خیلی است. در برابر ببینید که جواری مکه نیست برای جمع آوری نمودن تیزاندن کار طلب می‌نماید. در برابر آن ناحیه‌های کوهی که قسماً کارتوشکا جمع آوری نشده است دعوت به عمل می‌آوریم که با استفاده از همه امکانات‌ها از آب و هوای مساعد یعنی در دوام 2-3 روز جمع آوری نمایند. با نظرداشت واردشوی هوای سرد به حدود کشور از نهادهای دخلدار طلب کرده می شود که تدبیرهای سریع و فوری را راه اندازی نموده مسئولیت بیشتر نشان دهند. جهت به مشکلی گذراندن دوره تیرماه و زمستان، آمادگی پوره و صرفه نیروی برق در فعالیت تشکیلات و مؤسسه‌های دولتی از طرف کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند کارهای نظارتی و فهماندهی دایر کرده شد. گزارش در این خصوص. یکی از همت‌های به مشکلی سپری نمودن دوره تیرماه زمستان این آمادگی قبلی به این دوره بوده در مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی بیمارخانه‌های شهر خوجند مواد سوزشواری ذخیره کرده شده است. در این برابر روزهای سردی فصل زمستان استفاده از تجهیزات برقی بیشتر شده، صرفه نیرو، رعایت قاعده‌های بی‌خطری، پیشگیری از تلفات، استفاده از دیگر سرچشمه‌های گرمایدهی از شهروندان، کارخانه و مؤسسه‌ها مسئولیت را طلب می‌نماید. با مقصد پیشگیری از صدمه‌ها در زیر ایستگاه‌های برقی، ایستگاه‌های ترانسفورماتوری، کاهش سرباری، متخصصان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند حالت کار زیر ایستگاه‌های برقی، ایستگاه‌های ترانسفورماتوری را سنجیده همزمان در انشاءات نوبنیاد بهر امید نگاه داشتن خطای هوایی برقی از رسیدگی احتمالی به خطر حیات و سلامتی شهروندان وصل درست ناقل‌ها با صاحب ملکان بنای انشاءات دستور و توصیه‌ها پیشنهاد و ترتیب کار در این دایره به راه مانده شده است. برای فعالیت منتظم ثمره‌بخش در دوره تیرماه زمستان سال‌های 2025-2026 290 عدد ایستگاه ترانسفورماتورهای 610-04 کیلوولت و 200 کیلومتر خطای برقی 610-04 معاینه تکنیکی گذرانده شد. از جانب متخصصان ریاست اگنتی برای صرفه‌کاران عاقلانه استفاده نیروی برق
و رعایت مدنیت استفاده نیروی برق پیامک‌ها طریق تلفنی موبیلی ارسال کرده شد. در ساحه معارف شهر خوجند از 100 بناهای تعلیمی تا مکتبی 53 انشاءات ساحه مرکزهای گرمایدهی تشکیل یافته بهر به مشکلی سپری نمودن دوره تیر ماه زمستان سالهای 2025-2026 مواد سوزشواری ذخیره گردیده است و دستورهای خطی ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند دایر به طرز درستی وصل ناقلهای برقی، رعایت قاعده‌های بی‌خطری، صرف نیروی برق عملی و فعالیت در اساس قاعده و معیارها به راه مانده شده است. بنای تعلیمی دو در مؤسسه ما با سیستم مرکزانده شده گرمایدهی پوره گرم کرده می شود. این برای صرفه‌کنان استفاده بردن برق مساعدت می نماید. با مقصد بلند برداشتن معرفت اهالی در شهرهای خوجند و بوستان، جایهای سیرآدم، کارهای فهماندهی عاید به ماهیت صرفه‌کارانه استفاده بردن قوه برق در روزهای سردی، رعایت قاعده‌های بی‌خطری، پرداخت سریع مبلغ استفاده نیرو و دیگر تدبیرها از طرف متخصصان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند همه روزه گذرانیده می شود. در شهر اصفهان آمادگی مؤسسه‌های تعلیمی به موسم زمستان ادامه دارد. با مقصد فراهم آوردن شرایط مساعد برای تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی، کارهای تعمیری، نصب سیستم گرمایدهی و تامین سیمخانه‌ها با انگشت و دیگر مواد سوزشواری برآمده شده است. تیاری به موسم زمستان گذرانی مؤسسه‌های ساحه معارف یکی از معرکه‌های مهم محسوب یافته، همساله کارمندان ساحه معارف شهر اصفهان با مقصد به مشکلی گذرانیدن فصل سرما چاره‌های ضروری می‌اندیشند. سال روان نیز مؤسسه‌های تعلیمی بهر فراهم ساخت شرایط سازگار تحصیل و فعالیت در فصل سرما یک قطار تدبیرها را به انجام رسانیدند. با مقصد در موسم زمستان گرم نگاه داشتن صنفخانه‌ها، مأموریت و آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 12 که در آن زیاده از 1300 نفر خوانندگان تحصیل می‌کنند، با استفاده از امکانیت‌های موجوده در همکاری با مسئولین مقامات اجرایی محلی، حاکمیت دولتی، کمیته پدر و مادران، رئیسان محله‌ها، شخصان احسانکار و سخاوتپیشه جهت مهیا نمودن شرایط مساعد به تحصیل، بلند برداشتن سطح دانش خوانندگان، تعمیر و ترمیم انشاءات‌ها، شیشه‌بندی تیره‌های مکتب، تامین مؤسسه‌های تعلیمی با مواد سوخت چاره‌های مشخص می‌اندیشند. زیرا فراهم ساخت شرایط‌های سازگار و گرم بودن صنفخانه‌ها بر روند تعلیم تنها تأثیر مثبت خواهد داشت. در این ردیف در جریان آمادگی به زمستان گذرانی در مؤسسه 64 تن انگشت و دیگر مواد ضروری ذخیره کرده شده است. همزمان در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 69 برای تأمین حرارت معتدل 18 صنفخانه‌ها بیش از 10 تن انگشت 2 متر مکعب هیزم ذخیره کرده شده. پچ‌های بخاری، گنراتورهای برقی و دستگاه‌های گرمایدهی برقی آماده می باشند. از روی نقشه مؤسسه باید که ما 10 تن انگشت و 2 کوب هیزم را ذخیره کردیم و تا امروز همه ذخیره ها 100% اجرا کرده شده است. مؤسسه به موسم زمستان گذرانی 2025-26 پورا آماده است. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 18 جماعت دهاتی زمرد نیز ذخیره نمایی مواد سوخت در اساس نقشه تصدیق شده و برای در سطح بلند گذرانیدن زمستان در پیش ایستاده در حجم 23 تن انگشت و 6 متر مکعب هیزم به اجرا رسیده است. اینچنین 10 عدد در و تیره‌های فرسوده شده صنفخانه‌ها با در و تیره‌های پلاستیکی عوض کرده شدند. بنای اساسی مکتب طریق 2 بخانه علاهیده با گرمی تامین کرده می شود. در شهر دوشنبه دوره جمهوریوی آزمون تیرماه زرین برگزار گردید. آزمون در دایره عملی سازی برنامه دولتی مجموعی رشد تربیه و معرفت اکولوژی اهالی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 برگزار گردیده. هدف آن فعال گردانیدن فعالیت محفل‌ها، آموزش طبیعت دیار، رشد شخصیت ایجادکار و غنی گردانیدن جهانبینی معنوی نورسان می باشد. ادامه مطلب در گزارش نوبتی.
дар маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон даври ҷумҳуриявии озмуни тирамоҳи зарин баргузор гардид. дар ин чорабинӣ намояндагони вазорати маориф ва илм, масъулону кормандони марказ, инчунин ғолибони давраҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва вилоятии озмун аз вилояти Суғд, Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Озмун дар доираи амалисозии барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 баргузор гардида, ҳадафи он фаъол гардонидани фаъолияти маҳфилҳо ва иттиҳодияҳои кӯдаконаи экологӣ, омӯзиши табиати диёр, рушди шахсияти эҷодкор ва ғанӣ гардонидани ҷаҳонбинии маънавии наврасон мебошад. зимни чорабинӣ таъкид гардид ки дар ҷаҳони муосир масъалаи ҳифзи муҳити зист яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад, зеро он заминаи асосии ҳаёти наслҳои ояндаи инсоният мебошад. баргузории чунин озмунҳо дар боло бурдани маърифати экологӣ ва тарбияи эҳсоси эҳтиром ба табиат миёни наврасон нақши муҳим доранд. дар анҷоми чорабинӣ ғолибони озмун бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. даври ноҳиявии фестивали либоси миллӣ осори тамаддуни ҷаҳон дар ноҳияи Данғара дар сатҳи баланд ва иштироки фаъоли сокинон ва ҳунарпешагон баргузор шуд. ин чорабинӣ бо мақсади нишон додани арзишҳои фарҳангӣ ва тарғиби анъанаҳои бойи миллӣ роҳандозӣ шуд. гузориши ҳамкоронамон. дар ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар радифи ҳама соҳаҳо масъалаи эҳёи анъанаҳои миллӣ низ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатии ҳукумати кишвар маҳсуб гардида бо таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вусъат ва ривоҷу равнақи тоза гирифт. либоси миллӣ ҳамчун як рукни муҳими фарҳанги миллӣ муаррифгари миллат маҳсуб меёбад ки арзишмандии маънавии онро ҳифз бояд кард то насли оянда низ ба он арҷгузору меросбар бошанд. бо мақсади ташвиқу тарғиби арзишҳои миллӣ, анъанаҳои неки ниёгон, муаррифии фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷик, ҳамасола дар вилояти Хатлон ҷашнвораҳои бошукӯҳ, фестивалу озмунҳои вилоятӣ, конфронсҳо ва дигар тадбирҳо амалӣ мегарданд ки яке аз инҳо фестивали вилоятии либоси миллӣ осори тамаддуни ҷаҳон мебошад. даври ноҳиявии ин фестивал дар майдони парчами давлатии ноҳияи Данғара бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардид ки дар он бонувон аз 9 ҷамъияти шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳо, муҳассилини муассисаҳои таълимӣ, донишҷӯёну омӯзгорони донишгоҳу коллеҷҳои ҳудудии ноҳия бо иштироки фаъолонаашон либосҳои миллии тоҷиконаро тавассути роҳпаймоӣ муаррифӣ намуданд. баргузории фестивал яке аз тадбирҳои гиромидошти арзишҳои асили фарҳангӣ буда, он ба тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, пешгирии бегунапарастӣ, баланд бардоштани мақому манзалати нақшонигор, сӯзанидӯзиву гулдӯзӣ ва матоъҳои миллӣ, намоиш додани ҳунари волои тарроҳону ҳунармандони ватанӣ равона гардидааст. бо талошҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари расму оинҳои миллӣ ба масъалаи либос низ аҳамияти махсус дода шуд. яке аз чунин либосҳо ки бо он дар ҷаҳон халқи тоҷикро шинохтаанд, чакани тоҷикӣ мебошад. моҳи ноябри соли 2018 чакан ба феҳристи мероси ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардида дар арсаи ҷаҳон маъруф гардид. гулдӯзиҳое ки дар рӯи нақши он оварда шудааст, ифодагари мазмуну моҳияти ба худ хос мебошад. либоси миллӣ дигар ки атласу адрас аст, имрӯзҳо дар ҷашну чорабиниҳои фарҳангӣ бонувони тоҷик онро ба бар менамоянд ки ҳамчун нишони ҳуввияти волои миллати тоҷик мебошад. дар чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия баромад намуда иброз доштанд ки либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллӣ ба шумор рафта, ёдгоре аз аҷдодонамон аст ки дар тӯли қарнҳо шинамию зебогиашро гум накардааст. гуфта шуд ки зан ва модари тоҷик дар ҳама давру замон постори оину анъанаҳои муқаддаси халқу миллат ба шумор мераванд. аз ин рӯ онҳоро зарур аст ки дар тарғибу ташвиқи ғояҳои миллӣ, густариши завқи баланди зебоипарастӣ ва фарҳангсолорӣ, ашк гузоштан ба фарҳанги пурғановати миллӣ, тарбияи ватандӯстии ҷавонон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, аз ҷумла дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ тарбия намудани ҷавондухтарон саъю талош намоянд. зеро дар ҷомеаи имрӯза зан модари тоҷик мақому манзалати муайянро соҳиб буда метавонад муаррифи фарҳанги миллӣ бошад ва дар пешбурди ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷомеа таъсир гузорад.
дар идома ба як қатор иштирокчиёни фаъол ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳо ки дар чорабинӣ фаъолона мусоидат намуданд бо ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ вилоят ва ноҳия сарфароз гардонида шуданд. тантанаи фестивали либоси миллии осори тамаддуни ҷаҳон бо суруду таронаҳои аҳли фарҳанги ноҳия ки тараннумгари меҳру садоқат ба ватан ва муқаддасоту арзишҳои миллӣ буд то шомгоҳон идома ёфт ки боиси болидахотирии ҷамъомадагон гардид. салоҳиддини неъмат, завқибек абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ба муносибати солгарди фаъолияти илми эҷодӣ ва рӯнамоии китоби тозанашри чархи истиқлоли Алии Муҳаммади Хуросонӣ дар мавзӯи матншиносии миллӣ ва шеъри муосири иҷтимоӣ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. китоб сармояи ақлу хират, сарвати бебаҳо, кони ганҷу маърифат ва маҷмӯи ахлоқи накус ки инсонро ба роҳи ростиву росткорӣ, хиратмандиву мардонагӣ ва матонату бузургӣ раҳнамо месозад. дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон рӯнамоии китоби тозанашри чархи истиқлоли Алӣ Муҳаммади Хуросонӣ муаррифӣ гардид. чорабинӣ зери унвони матншиносии миллӣ ва шеъри муосири иҷтимоӣ баргузор гардида дар он иштирокчиён ба маҳфили шиносоӣ бо китоби тозанашри чархи истиқлол суханронӣ намуданд. ҳар як халқу миллат маҳз тавассути китоб тамоми мероси гаронбаҳои худро дар тӯли асрҳо омӯхтааст. таъкид шуд ки китоби мазкур оид ба шукӯҳи давлати миллӣ ва илму адаби тоҷикӣ дар шароити соҳибистиқлолӣ таҳия гардидааст. китоби чархи истиқлол воқеан ҳам дар ҳамбастагӣ ба ифтихори миллӣ ва эҳтиром ба истиқлолияти давлатӣ таҳия гардидааст. иштирокчиён аз нашри ин осори гаронарзиш изҳори хушҳолӣ намуда онро як падидаи муҳими илмӣ дар фазои ҷаҳонишавӣ унвон карданд. با مقصد پیشگیری قاعده ویرانکنی حرکت در راه از 20 تا 30 اکتبر سال جاری در سراسر جمهوری عملیات مقصدناک پیاده‌گرد راه اندازی شد. هدف اساسی آن تامین بی‌خطری حرکت در راه، کاهش صدمه‌های نقلیاتی و بالا بردن معرفت حقوقی پیاده‌گردان بود. ابراهیم نظرالله‌زاده گزارش می‌دهد. ҳар як беэътиноӣ нисбат ба қоидаҳои ҳаракати роҳ метавонад боиси хатари ҷиддӣ ба ҳаёт ва саломатӣ гардад. аз ин рӯ риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ронандагон аз ҷумла пиёдагардон низ ҳатмӣ мебошад. тибқи таҳлилҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, қоидавайронкунии пиёдагардон аз ҷумла убури роҳ аз ҷойҳои таъйиншуда ҳамоно яке аз мушкилоти нигаронкунанда дар шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ боқӣ мемонад. бисёр вақт новобаста аз сину сол шаҳрвандон талаботи нозирони роҳро нодида гирифта бо убури ғайриқонунии роҳ ҷони худро зери хатар мегузоранд. бо мақсади пешгирии чунин ҳолатҳо аз 20 то 30 октябри соли ҷорӣ дар саросари ҷумҳурӣ амалиёти мақсадноки пиёдагард баргузор мегардад. ҳадафи асосии он таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, коҳиши садамаҳои нақлиётӣ ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии пиёдагардон мебошад. истифодаи гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва ҷойҳои махсуси аломатгузоришуда нишонаи фарҳанги баланди шаҳрӣ ва эҳтиром ба қоидаҳои роҳ аст. дар чунин ҳолат хавфи дучор шудан ба ҳодисаҳои нохуш ба ҳадди ақал мерасад. мақсад аз баргузор намудани амалиёти пиёдагард ин пеш аз ҳама пешгирӣ намудани садамаҳои роҳ нақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон мебошад. аз фурсати муносиб истифода бурда аз тамоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ алахусус пиёдагардон хоҳиш ва талаб карда мешавад ки ҳангоми гузаштан аз як самт ба самти дигар аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ, болои заминӣ, гузаргоҳи пиёдагард истифода баранд, ҷони худ ва дигаронро дар хатар нагузоранд. айни замон дар ҷумҳурӣ 35 гузаргоҳи зеризаминӣ бар ҳаво ва садҳо ҷойи махсуси убури роҳ фаъолият доранд. бо вуҷуди ин на ҳамаи пиёдагардон аз онҳо истифода мебаранд ки ин ҳолат боиси рух додани садамаҳои нохуш мегардад. раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста чорабиниҳои фаҳмондадиҳиро роҳандозӣ намуда шаҳрвандонро ба эҳтироми қоидаҳои ҳаракат ва ҳифзи ҷони худ даъват мекунад. бояд дар хотир дошт ҳар як беэътиноӣ дар роҳ метавонад паёмадҳои ҷуброннопазир дошта бошад. ҳам ронанда ва ҳам пиёдагард бояд донанд сарфа кардани чанд сония наметавонад бо арзиши ҷони инсон баробар бошад.
бо мақсади омодасозии сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ инчунин тайёрии нерӯҳо ва воситаҳои мақомоти идоравӣ барои бартарафсозии ҳолатҳои фавқулода, кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар мунтазам машқҳои амалии намунавӣ баргузор мекунанд. Таваҷҷӯҳ намоед. тамрин оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ бо ҳамин унвон дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ чорабинии омӯзиши амалӣ баргузор гардид. ҳадафи асосии ин тамрин баланд бардоштани сатҳи омодагии донишҷӯён ва кормандони муассиса ба амал дар шароити эҳтимолии офатҳои табиӣ ва вазъиятҳои изтирорӣ мебошад. дар рафти чорабинӣ намояндагони ситоди мудофиаи граждании донишкада, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин омӯзгорон ва донишҷӯён иштирок намуданд. зимни тамрин иштирокчиён амалҳои амалӣ аз ҷумла тартиби эвакуатсияи дуруст ҳангоми ларзиши замин, истифодаи васоити муҳофизати шахсӣ, кӯмаки аввалия ба осебдидагон ва тарзи оташхомӯшкунӣ бо истифода аз воситаҳои дастрасро таҷриба карданд. раёсати донишкада таъкид намуд, ки чунин чорабиниҳо барои баланд бардоштани сатҳи донишу малакаи амалӣ ва ҳисси масъулиятшиносии шаҳрвандон аҳамияти махсус доранд. ин тадбир на танҳо донишҷӯёнро ба эҳтиёткорӣ ва омодагӣ даъват мекунад, балки ба таҳкими муҳити бехатар дар макони таълим мусоидат менамояд. дар анҷоми чорабинӣ ба беҳтарин гурӯҳҳои донишҷӯён барои иштироки фаъол ва нишон додани маҳорати баланди амалӣ сипоснома ва ифтихорномаҳо супорида шуданд. кормандон ва донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ изҳор доштанд, ки баргузории чунин тамринҳо онҳоро барои ҳимояи ҷони худ ва дигарон дар ҳолатҳои ғайричашмдошт бештар омода месозад. кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ба хотири баланд бардоштани сатҳи омодагии аҳолии ноҳияи шаҳри Туз дар ҳолати сар задани офатҳои табиӣ тамринҳои маҷмӯии мудофиаи гражданӣ доир намуданд. машқҳо дар мавзӯи амали мақомоти ҳокимияти иҷроияи маҳаллии давлатӣ дар рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ ва истифодаи қувваи воситаҳо барои мудофиаи граждании вилоят давоми 3 рӯз идома ёфт. ин машқҳо таҳти роҳбарии сардори мудофиаи гражданӣ, роҳбарияти ноҳия ва бо иштироки кормандони масъули кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, намояндагони комиссияҳои мудофиаи граждании ноҳиявӣ ва раисони ҷамоати шаҳраку деҳотҳо баргузор гардид. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкурро масъулин ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла заминларза ва ба вуқӯъ омадани сӯхтор ва обхезӣ аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф кушондани сокинон ва таъминоти онҳо бо эҳтиёҷоти зарурӣ маънӣ дод намуданд. тадбири мазкур дар ҷамоати деҳоти Айвош, ки дурдастарин деҳот вазъияти ҷойгиршавӣ дар мавзеи аз сатҳи баҳр поин қарор дорад, роҳандозӣ гардид. тибқи нақшаи баргузории машқи мудофиаи граждании намунавӣ, баъди садо додани бонки хатар аҳолии деҳаҳои ҷамоати мазкур ба ҷойҳои муайяншудаи бехавф эвакуатсия шуда ба нафарони осебдида аз ҷониби кормандони ёрии таъҷилӣ кӯмаки аввалияи тиббӣ расонида шуд ва тибқи тартиби муайян гардида тавассути техникаву мошинолоти зарурӣ сокинон ба маконе, ки дар он хаймаҳои муваққатӣ гузошта шуда буд, интиқол дода шуданд. қайд кардан ба маврид аст, ки дар гузарондани машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ тамоми ҳайати роҳбарикунандаи мудофиаи гражданӣ, раиси ноҳия, сардорони хадамотҳои мудофиаи гражданӣ, раисҳои ҷамоатҳо, иншоотҳои иқтисодӣ, яъне ки фаъолона иштирок намуданд. дар рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ кормандони корхонаву ташкилотҳои давлатӣ фаъолона иштирок намуда малакаҳои худро оид ба мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ ва бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода нишон доданд. дар ноҳияи шаҳри Туз 4 минтақаи хавфнок ба қайд гирифта шудааст, ки ду тарш бошад аз ҳисоби боришати борҳони пайдарпай омадан аст аз доманакҳо дар ҷамоати деҳоти Пахтобод ва ду дигараш бошад дар ҷамоати деҳоти Айвош, деҳаи Айвош ва Лубьёкор, ки аз ҳисоби баланд шуда сар дарёи Кофарниён ва кандашона кӯли Сарез хатар ба деҳоти Айвош расонида мешавад, ки дар ин мавзеъ ки мо ҳозир қарор дорем, дар ин мавзеъ аҳолие ки дар аз минтақаи хавфнок ба минтақаи бехавф кушонида мешавад, тамоми ташкилот қувва воситаҳои мудофиаи гражданӣ, комиссияи ҳолатҳои фавқулода, комиссияи эвакуатсионӣ ҷалб карда шудааст.
таъкид шуд ки баҳри бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода сари вақт чораҳои мушаххас андешида тайёр намудани нерӯҳои ғайриҳарбӣ ба мудофиаи гражданӣ гузарондани машғулиятҳо бо ҳайати роҳбарикунанда ҳайати фармондеҳӣ иншооти иқтисодиву иҷтимоӣ ташкилоту муассисаҳо ҷамоатҳои шаҳраку деҳот омӯзондани категорияҳои гуногуни аҳолӣ гузарондани машқу тамринҳои мудофиаи гражданӣ оид ба ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи шаҳри Туз пайваста чунин чорабиниҳои амалӣ гузаронида мешавад. дар охир иштирокчиёни фаъоли рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, ноҳияи шаҳри Туз, Ахбор. дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.